либоси миллӣ нишон аз фарҳанг аст. Чунин аст унвони имрӯзаи токшоуи Печтоби Замон. Ба феҳристи мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардидани Чакан ин ҳанӯз оғози кор аст. духтарҳо либосҳои адрасо чакан доштанд, писарҳо рӯймолҳои дасти дӯст дар камар баста буданд. мо бисёртар ҳамин гули бодом кади пошои зангор тайёр мекунем, зирагӣ тайёр мекунем, мана беқасаб тайёр мекунем. маҳсулоти худомонро муаррифӣ карда тавонистем. бо ҳунари худ ба ҷаҳониён муаррифӣ шуда истодед. манам низ аз зардӯзӣ ба адрасбофӣ гузаштам. мо чунин аст. талаботам ҳаст. мо фарҳанги худро давом додани ҳастем. имрӯз тарроҳони мо тавонистанд ки ба замони ҳозира мутобиқ дизайн кунанд. агар матоъ табиӣ бошад бештар хубтар мешуд, лекин арзишаш гаронбаҳо мешад. худ баъзе маслан либосҳо аз пӯст мешуд, ин либосҳои мардона буд. мо ҳатман аз маънои элементҳои ҳар як нақшу нигор гуфта мегузарем. бозори ҷаҳонӣ барои он омда атласи моро мегирад ки ба ҳар ҳол вай он чӣ ки мо дар табиат гуфтем, он чӣ ки мо ин нотакрор аст. از برای دخترانی